SonnyForce.com. ماشین فروشی در شهر بختر قرغن‌تپه. خوندا اکورد. سالی برآمدش 2013. رنگش سفید. موتورش دو. коробкааш автомат. сӯзишвориаш бензин. ин бародар мегӯяд ҳамаи чизҳояш нав мебошад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 128 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо арзон мекунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хохарони азиз, хуш омадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулачаро бозкунед. дар ин видео классро фаромӯш накунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунад. мо бепул реклама мекунем, бепул. ҳатман видеоро падилитса кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғантепа, ноҳияи левакант сарбанд. 6 сотиқ замин, 6 дар хона, 2 ванна, туалет, кухни бо тамоми шароити замонавӣ муҳайё мебошад. обаш светаш доимӣ мебошад. документам дорад. бо дар беруни хона, дар даруни хона камера ҳаст. мақсади гап хонаҳои замонавӣ, ремонтҳои замонавӣ. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. нархаш 430 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. ранҷ ловер спорт. соли баромадаш 2014. рангаш сиёҳ. мотораш 5. коробкааш автомат. сӯзишвориаш бензин. соҳиби мошин мегӯяд мошин беҳад хуб ай, ягон айб надорад, документам дорад, ҳамаш 100% гаранти қатъӣ ай. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. номерош дар рӯи экран ва дар таги видео. нархаш 335 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло ин бародарам арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғантепа, ноҳияи виён. 20 сотиқ замин, 4 дар хона, туалет, ҳаммом, кухни, аловхона, ҳама чиз ҳаст. об свет доимӣ мебошад. документам дорад. аз бозори фаровон 10 километр дур мебошад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 300 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо ин бародарам арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. хондаи сантафе. соли баромадаш 2007. коробкааш автомат. мотораш 2.7. ранги мошин сафед. сӯзишвориаш бензин плюс газ. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 89 000 сомон. касоне ки харидори ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғантепа, ноҳияи сангтуда. 25 сотиқ замин, 3 дар хона,
туалет, ҳаммом, кухнӣ, аловхона ҳамаи чиз тайёр мебошад. ин бародар соҳиби хонаран мега боғи калони хуб дорад. Ҳамаи мева ҳастак. об, свет доимӣ мебошад. хона дар пеши кӯҳ аст. Документам дорад. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Иншааллоҳ беҳтарин ҷоай. Нархаш 100 000 сомонӣ. Аз номи канали мо гап занед, иншааллоҳ ин бародарам бо арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. Toyota Corolla. соли баромадаш 2000. Рангаш сафед. сӯзишворияш фақат бензин. мотораш 1.3. коробкааш автомат. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин беҳад дар ҳолати хуб қарор дорад. Документ дорад. Документош то 20.09.2020 то соли ояндара документош 100%. мақсад касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 46 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. Аз номи Таҷик хариду фурӯш канал салом расонед. Иншааллоҳ бо арзон. срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. дар дуюм этаж ҷойгир мебошад. 3 ҳуҷра, ҳоҷатхона, торатхона, кухнӣ бо тамоми чизҳояш муҳайё мебошад. ҳатман касоне ки харидори ба рақамҳои болои экран буда занг занед. хонаҳои замонавӣ, ремонташ беҳад таъмири хуб кардагиай. бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. ҳатман занг занед. номрош дар рӯи экран. нархаш 320 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. Аз номи Савдо ТЖ салом расонед. Иншааллоҳ бо ин бародарам арзон мекунад. срочна мошини фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. BMW X5. соли баромадаш 2012. рангаш сафед. мотораш 3. коробкааш автомат. сӯзишворияш саларка мебошад. ин бародар мега мошин ягон айб надорад. мошин беҳад дар ҳолати хуб қарор дорад. Документам дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 190 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. Аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Chevrolet Laketti. соли баромадаш 2006. рангаш сиёҳ. мотораш 1.6. коробкааш механик. сӯзишворияш бензин плюс газ. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. номрош дар рӯи экран. нархаш 29 000 сомон. ҳатман занг занед. Аз номи канали мо салом расонед. Иншааллоҳ бо ин бародарам арзон мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Opel Astra. Хаҷибек. соли баромадаш 1998. мотораш 1.6. коробкааш механик мебошад. сӯзишворияш бензин плюс газ. бародарон хутон бинед дар ин сурат. беҳтарин мошина. мошин ягон айб надорад. ин бародар мега дарунаш поли нав кожа, сиденика кожа. ин бародар мега нархаш 41 000 сомон. охирон нархай мега. Дига арзон наметонем ка. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Аз номи канали мо ҳатман салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. Toyota Corolla. соли баромадаш 1996.
рангаш сафед, мотораш 1.8, коробкааш автомат, сӯзишворияш бензин плюс газ. Документош то 10 моҳаги 2020 ҳастак. Бародарон, касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Нархаш 20,000 сомон. Бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. Мерседес Бенз Z-класс. соли баромадаш 1991. рангаш сафед, мотораш ДВД, коробкааш механик. ин бародар мега мошин ягон айб надора. мошин мақсад хубай, мега ягон шикоят надора. документам дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 15,000 сомонӣ. мошин беҳад арзон. касоне ки харидори ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед.